рӯзе пирамарде ба таъмирхонаи телефонҳо даромад ва телефони худро ба таъмирчӣ дод ва гуфт: писарам, ҳамин телефони маро як аз назар гузаронед, хароб шудааст. таъмирчӣ телефони мусафедро дид, айбе надорад ва телефонро ба мусафед баргардонид. гуфт: бобоҷон, телефони шумо айбе надорад. дар ин ҳолат аз чашмҳои мусафед ашк рехт. устои телефон ҳайрон шуд. гуфт: бобоҷон, ба шумо чӣ шудааст? телефонатон охир хуб аст, айбе надорад. мусафед ба алам гуфт: писарам, пас чаро садое аз даруни телефонам намебарояд? садои писаронам нест. 4 писарам охир дар ғарибист. салому дуруд бар якоякатон шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи шахсони пасфидрат, яъне паси палиде буд, ки ба муҳоҷират омада ду тангаро дида аз зану фарзанд, падару модар фаромӯшӣ мекунанд. яъне дил ба моли дунё мебанданду рӯзи худро бо айшу ишат мегузаронанд. дӯстон, ба ин гуна инсонҳо сухан кардан ҳам ҳайф аст. чӣ гӯям, ногуфтанам беҳтар аст. дӯстони азизам, ёдгӯи падару модар бошед. онҳо мунтазири мо ҳастанд. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон.